дар наворе ки рӯзи 26 июл корбарон ба радиои фардо фиристоданд, раҳпаймоӣ дар хиёбони ҷумҳурии исломии шаҳри Теҳрон намоиш дода мешавад. ҷамъомадагон аз тақозоҳои эътирозгарони минтақаи Хузистон ва дигар шаҳрҳои Эронро ки аз 15 июл ба ин тараф бо талаби беҳбуди таъмини об идома доранд, пуштибонӣ карданд. эътирозгарон ҳамчунон зидди муллоҳо садо баланд намуданд. дар навори дигар ҷамъомадагон талаб мекунанд ки пешвои рӯҳонии ин кишвар оятулло Алии Хоманаӣ барканор шавад. Эрон бо шадидтарин хушксолӣ дар 50 соли ахир мувоҷеҳ шудааст ки эҳтимол яке аз сабабҳои он истифодаи ғайриҳирфаии захираҳои обӣ бошад. Камбуди об дар яке аз обанборҳои Эрон боис шудааст ки дар баъзе бахшҳои ҷумҳурии исломӣ таъмини нерӯи барқ қатъ гардад. дар давоми 12 рӯзи эътирозҳои Эрон мақомот камаш 12 касро ба қатл расонданд.